глада отар кардем, финаламо сар кардем. Ровна 10 рӯз пас ҷанбасти бозӣ ин ҳамин сехонагае ки клубари фасонаи сехонага дар шаҳри Душанбе. Бародарои азиз, кемри ду падарка айлай комментария падилица. Просто комментария мекунӣ, падилица мекунӣ кемри ду падарка. Ҳозир билетша харидорӣ кунӣ, 10 рӯз пас мебиёӣ айбозии мо қабулш мекунӣ. Рӯзи 17 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон марҳамат ҷанбасти бозӣ ин ҳамин сехонага билеташ ҳамагӣ 45 сомонак арзиш дора халос. Kia K5 болои сехонага падарка кадом нафаре ки то 17 числара билет мегирад чекс хонара зад ҳам хонара қабул мекунад ҳам Kia K5 болои хона падарка. Ҳей духтари тоҷикро қомати борикро апау хуаро хона дар шумо насиб куна ин ҳамин дуюм шоҳҷоиза BMW X5 дар ягон ҷавоне ки ошиқ боша насибш куна. دختری تاجیک را آمدی باریک را دخترکی تاجیک را آمدی باریک را. бародарои азиз, кадом нафаре ки берунаи ватан билет мегирад 350 рубли русӣ, ай Тоҷикистон 45 сомон, рақамҳои сектачил ватсапи бозиай 4141 картҳои бозиай. Салом намиса чек кунам, партои билетотон як минута мерава. Кадом нафаре ки билет дора ё билет мехарад, рӯйхати билетҳои бозии мо қатъи эфир дар Telegram мебурад. Telegram ма шапкаи профилим дар закрепит кардагай ё ки дар Telegram поист мекунем Парвиз Ятимов канали ма меброям. Салом алейкум, я бор дигар мухлисои YouTube Парвиз Ятимов ҳама каса созен тенҷен бародарои азиз ҷонтон агар но барои дастгирӣ стоп мекунем я таи лайк я таи комментария мемонем баъди бозӣ якта кемри ду падарка мешавад барои дастгирии шумо. Бародарои азиз, старти бозии се хонагаи Мики Маус рафтесай нигоҳ кунед бачаҳо. Пеш ай билет хардан, пеш ай тамошо. Ман навичок нестам бачаҳо, якум бозии ман нестай. Огоҳӣ мекунем, мо ҷои хона да сум наметем, дили пир қати билет мехаре, хонара бурд мекунем ё қабул мекунем. Рӯзи 17 числа 10 рӯз пас соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон ҷанбасти бозии се хонагай. Шоҳҷоиза се хонага дар шаҳри Душанбе, болои хона Kia K5 падарка то рӯзи 17 числара. Нигоҳ кунед бачаҳо, як бор K5 тамошо кунен, дарши бо чақчақ мекунем, BMW X5 ки дар бараш мебинем, ваям дар бозӣ ай. Kia K5 нишон пе. бародарои азиз, шоҳҷоиза сехонага Kia K5 сиёҳ дар бозӣ нест. Kia K5 сиёҳ болои хона падарка мондагем то рӯзи 17 числара. Кадом нафаре ки билет мегирад чекш то 17 марта боша марҳамат ҳам хона қабул мекунӣ ҳам Kia K5 болои хона падарка. Шоҳҷоиза сехонага дим шоҳҷоиза BMW X5 2020 дута Kia K7 якта BMW якта Hyundai якта Lexus 6та мошини сехонага дар бозӣ мекунанд. Имрӯз билета харидорӣ мекунанд 10 рӯз пас финал рӯзи 17 числа соати 22:00 Kia K5 болои хона падарка то рӯзи 17 числара ба чанд дона билет фарқ надора. Якта мегире, дута мегире, чени шароитон бигире, ҳамин чек то 17 марта боша, биё болои хона Kia K5 қабул мекунӣ. Барои билет гирифтан бачаҳо рақамҳои сетачил ватсапи бозия 4141 картҳои бозия. Салом намиса чек кунам, партои билетотон як минута мерава. Кадом нафаре ки 10та мегире якта падарка, 3та мегире 1000 рубл. Обод бошен, ровна 10 рӯз пас рӯзи 17 март ҷанбасти бозӣ ҷои хонада сум наметем, ҷои мошиндан сум наметем. Дар бозии мо бачаҳо вариант нестай. Хонара бурд мекунем ё 24 соат пас қабул мекунӣ. Марҳамат як билети мегирем бачаҳо рӯзи 17 числа ҳамата дар эфир иҷрат мекунам. Кадом нафаре ки билет дора эфир қатъи рӯйхати билетҳо дар Telegram меброяд. Рӯйхати билетҳои бозӣ дар Telegram меброяд бачаҳо. Telegram дар поист мекунем Парвиз Ятимов канали мо меброяд. Рӯйхати билетҳо дар ҳама ҷо меброяд. Медоред билетотона мебинед. Обод бошен, рӯзи 17 числа соати 22:00 ҷанбасти бозӣ Kia K5 болои хона падарка. Номи билета чӣ монем? Кадом нафаре ки мухлисаи номи билета Парвиз Кабги Хиромон немона, болои Kia K5 я iPhone 17 Pro Max оригинал падарка ба 350 рубл ҳам хона ҳам Kia K5 ҳам iPhone 17 падарка. Бародарои азиз, барои билет хардан рақамҳои сетачил ватсапи бозии моай 4141 картҳои бозиай. Сумтона мепартоен, чектона равон мекунен, билетона қабул мекунен. Ҳей Кабги Хиромон, бародарои азиз, кадом нафаре ки мухлисаи номи билетча Парвиз Кабги Хиромон немона, болои хона Kia K5 падарка, болои K5 я iPhone 17 Pro Max оригинал падарка. Я бор дига огоҳӣ мекунем бачаҳо, дар бозии мо ҷои хонада сум дода намешавад, ҷои мошинодам сум дода намешавад. Хонара бурд мекунем 24 соат пас мебиёӣ дар номот мекунем марҳамат бидиро зиндагӣ кӣ. Се хонага шоҳҷоиза дар бозӣ мекунад, чизе ки ден ҳамихе қабул мекунен. Бародарои азиз, хона дар шаҳри Душанбе, се дар хона ба тамоми техникаву дивану қошуқу вилкаш. Чизе ки дар видео диден ҳамихе мебиёен қабул мекунен.